салом дӯстон, ман бо шумо Неъмат Салимзода бо чанд ҷумла барномаро ба шумо муаррифӣ карда гуфтанием ки агар бо мо бошед, пас аз хабарҳои ҳаводиси муҳити шоу-бизнес, шабакаҳои иҷтимоӣ ва дигар мавзӯъҳои ҷолибу диданӣ огоҳ хоҳед шуд. ҳамчунин мо ба шумо нишон медиҳем ки корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба аксу навор ва сторису релсҳои ситораҳо чӣ гуна вокуниш мекунанд. биёед гапро зиёд накарда барномаи аввалро шурӯъ мекунем. Юлдуз Усмонова чанд рӯз пеш вақте ҳаво сард буд аз бебарқиву сардии хонааш шикоят дошт. ҳоло бошад навори дигаре дар шабакаҳои иҷтимоиву сомонаҳои хабарӣ давр мезанад ки ба Юлдузхон рабт дорад. ба фикри ман шояд ҳамон сардиҳо ба торҳои асаби Юлдуз Усмонова таъсир расонданд ки дигар андак иштибоҳро қабул надорад. тавре дар навор дида мешавад, ин ситораи Машриқзамин дар ҳоли омодагӣ ба як консерт аст. аммо дар навор дида мешавад ки чӣ тавр Юлдузхон ба сӯи навозандаи худ дод зада хатои ӯро ислоҳ мекунад. агар примадонаи Узбекистон бо навозандааш лафзан баҳс карда бошад, лекин ҷанҷоли Данна Уэйт президенти UFC бо ҳамсараш Н бо мушту лагат ба анҷом расид, хаёл мекунӣ ки гӯё президенти UFC мусобиқоти ин намуди варзишро дар соли 2023 бо ҷанги худ ва ҳамсараш оғоз кардааст. гап сари он аст ки моҷарои шапоти шапаки Данна Уэйт ва ҳамсараш Н дар шаби соли нав рух дода, дар навор дида мешавад ки онҳо ва дигар дӯстонашон дар як клуби шабона қарор доранду Данна ба ҳамсараш чизе мегӯяд. аз ин ҳамсараш асабонӣ шуда ба рӯи ӯ як тосакӣ мезанаду дар ҷавоб зери мушту лагати Данна Уэйт мемонад. эн баъдан гуфтааст ки онҳо иштибоҳи худро фаҳмиданду ислоҳ карданд ва ҳоло ягон мушкил байни онҳо нест. дӯстони азиз, агар президенти UFC иштибоҳи худро баъд аз чанд рӯз ислоҳ карда бошад, аммо Наргиз Закирова, сарояндаи Узбектабор, як иштибоҳи худро баъд аз гузашти беш аз 5 сол мехоҳад ислоҳ кунад. Наргиз Закирова то соли гузашта дар Русия фаъолият дошт, вале баъд аз як моҷаро бо ҳамкоронаш вуруди ӯро ба ҳудуди ин кишвар манъ карданд. Наргиз дубора ба Узбекистон баргашт, лекин инҷо гап сари он меравад ки соли 2015 Закирова гуфта буд ки Узбекистон шабеҳи як ҷаҳаннам аст ва ҳеҷ гоҳ ба он ҷо барнамегардад. акнун ки дар Узбекистон аст, мардум аз ӯ ҳамеша мепурсанд ки меомадӣ ку? ба ин саволҳо дар як мусоҳиба Наргиз Закирова гуфтааст ки бале, ман ин ҳарфҳои нодурустро гуфтам. ҳар кас дар ҷое аз асабонияти зиёд иштибоҳ мекунад, вале ин кор замоне сар зад ки маро шикастанду хашмгин карданд. ҳоло хатоямро мефаҳмам ва онро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. мардҳои нозанин, агар рафту ҳамсарҳоятон ба шумо гуфтанд ки ту зеботарин марди дунё ҳастӣ, ба ин бовар кунед, лекин фаромӯш накунед ки шумо танҳо барои ҳамсарҳоятон зебо ҳастед. зеро гап сари он меравад ки олимон зеботарин марди ҷаҳонро эълон карданд. ба гуфтаи онҳо, чеҳраи ҳунарпешаи театр ва синамои бритониёи Реҷин Пейҷ ки ба шарофати сериали телевизионӣ Бриҷертон маъруф шудааст, 93% ба кадом як меъёр ки онро таносуби тиллоӣ мегӯянд мувофиқ омадааст. ҳамзамон ба гуфтаи ҷарроҳи машҳури пластикӣ Ҷулиан де Силва, актёр ин мақомро ба шарофати диаграммаҳои классикии чеҳра ва чашмони қаҳваранг гирифтааст. Крис Хемсворт аз филми Тор мақоми дуввум ва Мег Би Ҷордан аз Пантераи сиёҳ мақоми сеюмро садовор шуданд. акнун бубинед ки ҷарроҳон зеботарин мардро барои диаграммаҳои классикии чеҳра ва чашмони қаҳваранг интихоб карданд, вале зебогии занҳо бо чӣ меъёре интихоб мешавадро ман шахсан намедонам. аксар духтарон низ шояд инро намедонанд ва аз ин рӯ даст ба тағйири чеҳраву кадом узви бадан мезананд. чанд рӯз аст ки дар сегменти тоҷикии шабакаи YouTube масъалае баррасӣ мешавад ки таи 5 соли охир дар кишвар миёни аксар духтарҳо мӯт шудааст. дар канали Дефилм Диловар Сафаров ҳамин мавзӯъро бо як табиб косметолог баррасӣ кардааст. ростӣ барои шахсан ман ҳам фалсафаи ботекс кардани лабҳо норӯшан аст, ҳарчанд гузинаҳои бисёр хандадорро ба ман гуфтанд. дар ин навор низ табибзан аз чунин савол табассум карда мегурезад. аслан ҳамин духтаро барои чӣ лабошона чунин мекунанд? шуд бас саволи дигар. дар шаҳри ин навор аксар корбарон зидди чунин кирдори занҳои тоҷик шуданду аз мавзӯи баррасишаванда истиқбол намуданд. масалан, дар Инстаграм ҳунарманди шинохта Моҳпайкар Ёрова чунин навиштааст:
салом додари апаш диловар. хело хушҳол аз он шудам ки ин мавзӯъро дар сомонаи иҷтимоӣ бардоштӣ. худованди бузург моро наққошӣ карда ҳаёт медиҳад, лекин мутаассифона ки бисёри духтарҳои ҷавони мо ин силиконро истифода мебаранд. аслан ҳоло муд нест. ин шояд ҷалб кардани мардҳо ба худ бошад. занҳову духтарҳои мо зебоянд, чаро чунин мекунанд? охир оқибати ҳамаи ин бемории саратон аст. ё нафари дигар бо номи Насимҷон менависад ки чунин корҳо танҳо дар Тоҷикистон аст, масалан дар Аврупо нест, агар бошад ҳам хело кам аст. офаридгор ягона шахсе ба мо додааст ки бо қалби пок бе ягон кинаву қаҳру ғазаб дӯсташ медорем, бе ягон монеа буди худро барояш дариқ намедорем. ин албатта ки модар аст. бо ин порчаҳо дар ин шабу рӯз сарояндаи дигари ба мо ошно Дилшод Зоиров суруди нави худро рӯнамоӣ кард. дӯстон, як мавзӯи дигар вобаста ба модар дорем. биёед аввал онро низ ба шумо шарҳ дода, пасон суруди ҷадиди Дилшод Зоировро мебинем. рафтем. Комилҷон Зарипов дар саҳифаи инстаграми худ навореро гузошт ки дар он ҳунарманди шинохта Қобилҷон Зарипов бо як модар нишастанду ин ҳунарманд васфи модар мекунад. سجده می آرد و کوید زندگی نور میگیرد زیروید زندگی زنده باش ای نوری درگاه درم مادر جانم مادرم جان مادرم. шахсан ман ин модарро нашинохтам, вале шояд модари худи Қобилҷон Зарипов бошад. Комилҷон низ чизеро шарҳ надодааст, вале корбарони зиёд дар шарҳи ин навор васфу сифоти модар карданд. дар ҷое аз навор агар шумо дида бошед, Қобилҷон Зарипов аз авҷи суруд оғоз мекунад ва дар миёни шаҳрҳо низ як шарҳи ҷолибро ёфтем. нафаре навиштааст: «Э тағо, оҳиста дод намезанӣ ки талхаи кампирро кафондӣ, баъди ин сурудхонӣ боз назди мулло баред». аз рӯи эълону омодагиҳо маълум аст ки ба наздикӣ сарояндаи ҷавон Мино консерти худро баргузор мекунад. ин духтар дар инстаграми худ порчаи навор аз лаҳзаҳои омодабоширо гузоштааст ва гуфтааст ки ин рақсҳо барои суруди ҷадиди ман ёд кардам аст ки онро дар рӯзи консерт. ин видео реаксияҳои гуногун нишон доданд. баъзеҳо ба овози худи Мино баҳои баланд дода онро шабеҳи Шакира гуфтанд. масалан, истифода барандаи бо номи Акула 8888 навиштааст ки овозатон бисёр зебо, ранги Шакир асту ба ҳама забонҳо хуб мебарояд, лекин аҳамият намедиҳед ё сарпарасти дуруст надоред ки ба боло равед. аммо дигар корбарон аз раққосаи паҳлӯи ӯ ки як каме фарбеҳак аст интиқод карданду гуфтанд ки шояд нафари дигареро интихоб мекард. як нафар ҳам навиштааст ки боз мегӯянд ки рақс инсонро хароб мекунад, лекин чаро ин раққоса хароб нест? азизони дил, ин лаҳзаҳо хотимаи барномаи мо ҳастанд ки тӯли чанд дақиқаи бо ҳам будем. бовар дорем ки аз рӯи таҷрибаи аввал барнома бад наомадааст. мо дар барномаҳои баъдӣ атрофи моҷарои ҷудошавии Шакира ва Пике, бозхонии суруди марҳум Баҳром Ғафурӣ ва намоҳанги Ғолибҷон Юсупов ва Шодмон Сулаймонӣ бароятон қисса мекунем. худро эҳтиёт кунеду моро танҳо нагузоред. хайр.